ассалому алайкум мардуми ютуб. Ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи вақтотон хушай. Ирӯз 3 марти соли 2024 1000 рубл 120 сомонӣ. Лайкора биҷахен, бахил накунен, подписатсия кунен, навора дастгирӣ кунен. Ирӯза навор дорем. Opel Astra F дорем дар кузов хечбек, дар кузов седан. Vectra B, Vectra C дорем бардор азиз. Opel Astra G дорем, VAZ 2106, VAZ 2107, BMW 5, Toyota Corolla, Mercedes-Benz C-Class ҳастай, Daewoo Espiro ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай. хулоса навор бениҳоят навори чот кашид баҳри шумо. ҳамин Astra G беҳад хушроҳакай. лайкора бизанен, подписатсия кунен, барои реклама муроҷиат кунен. Замин, хона, мошин, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram. ҳаракат карда савдо кам метем бачаҳо. навора бо диққат тамошо кунен, маълумотро гӯш кунен. ҳамин канали мада ҳозиб подписатсия кунен, лайка биҷиқен, зангораро басе кунен, навора тамошо кунен, эълона сар мекунем. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем бардор азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания акай Исломҷон дар город Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо ватсапи холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам ватсап. занг бизанен, регистратсия мекунад. дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марамат занг зада бипурсен ша. кортона осон мекунад. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. хундай саната ҳастае ки U20 меган, дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. солша гуфтан 2010 сол, нархша 110000 сум гуфтагиям, бо савдо ҳам мешавад. касоне ки харидор ҳастен, рақамҳоша мондем. ахираш 32 ватсап дора ёки 25 ахираш телефони дастӣ. занг занен, маслиҳат кунен, бо камтар арзон ҳам мешавад. толка бензин, моториш коробкаш автоматика. ҳолати мошин 100% ҳуҷҷати солона дора. 4 баллон нав, краска 100%, хадавоишам 100%. дар они мошин тоза, мошинчара вагон бигем хато намекунем. краска тоза, қонуну қоида кардагам барои ҳай кардани худшон. касоне ки мехара, ҳамон нафаро занг бизана, камтар бо савдои хуба мекунанд. намехарида бошӣ, занг наза шербача. ҳама одамои конкретни харидорда арзони тен мешава. бо шаҳри хуҷанд, солиш 2010 сол. марамат занг бизада маслиҳат ёб. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки дутиш меган, дар ноҳияи Кӯйбеш қарор дорад. солша гуфтан 95 сол. бо камбеш савдо ҳам мешава. нархша 29000 сум меган. абиё мотор 1.6 Катека дӯстон, фақат беҳуда занг назанем. коробкаш механика, газ, бензин кор мекунад. бо арзон ҳам мешава. сабаби савдо кардан Россия раҳаке мега ба ҳамон хотир фурӯхтестанша. рақамҳои ватсап 938 ватсапшон занг бизанен, маслиҳат кунен. ясола ҳуҷҷат дора, мотору хадавои созай. бо камтар савдо ҳам мешава. алиш намешава, гуфтагӣ неста, нашоти алишавиш. сум дар кор Россия мерава 29000 сомон, бо арзон ҳам мешава дӯстон. занг зада маслиҳат кунем. ҳамин наворо агар шумода маъқул боша бачаҳо, як дона лайк да биарза, лайкотона бизанен. вақте шумо лайк заден, як дастгирии калонаи тарафи шумо меша бачаҳо. подписатсия кунен, лайка бизанен. навора бо диққат гӯш кунен, качесвара баланд кунен, эълона далши тамошо кунен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. VAZ 2106 ҳастае ки бачаҳое ки хоҳиш кардем ба ҳамон хотир навор кардем. солиш 1994, сӯзишвориш бензини холӣ. мотор 1.3, коробкаш механика. шаҳри норакда қарор дорад. 16500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сасяни созай 16500, бо савдо ҳам мешавад. 5 моҳа документ дора, бо савдо ҳам мешавад. телефоноша мондем 558 ёки ватсапаш 934. занг занен, маслиҳат кунен, беҳуда занг назанен. касоне ки харидор аниқ ҳастан, ҳамон нафаро мақсад занг бизанен, маслиҳат кунен. алишиша гуфтагӣ нестам сон. ҳамихел хонаҳо, заминҳо, мошинҳо шумода боша, агар метавонем мо дар равон кунем, дар имо ватсапи аввали наворда ҳаста бачаҳо, мондагием. роиш кунем, мо рекламаш мекунем TikTok, YouTube, Instagramда. ҳаракат карда савдо карда метавонем дӯстон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. VAZ 2107 ҳастае ки дар ноҳияи Ховалинг 12500 сомон мега, бо савдои хубам дора. солиш 2003 сол, коробкаш механика, гази бензин қатъи кор мекунад. рақамҳои 981 телефони дастӣ ёки ватсап, ахираш 1030.
занг бизан аз номи канали Саудо ТВ арзони гизала ҳам мекунам дӯстон азиз. дар комментария ҳатман нависен аз кадом маркаи мошино хонаҳо кадом намуди мошин шумода маъқулай нависамонед. мо худо хоҳад комментарра мехонем, навор мекунем, мошиное ки шумода маъқулай мо видеонавор карда барои шумо пешниҳод мекунем дӯстон азиз. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1996 сол дар шаҳри Бухтар Қурғонтепа номи пешаш қарор дорад. 14000 сом мега бо савдои хубам дорад дӯстон. Гази бензин қатъӣ кор мекунад, ҳаракат мекунад. Авио мотори 1.6 коробкаш механика. Краска сафед, состояниш чотка, баллонош зур. Сиденияшам тозаи хушрӯакай. Вазъияш мақсад безеб нестай, беҳуда занг назанен. Системаи музикаам созай, мотор, коробка ходовойш созай. масъалаи документоша чанқа монданша мақсад мода гуфтагӣ нестанд дӯстон. касе ки мехара гуфтан маълумотоша пурраша бо худшон рӯӣ мекунем, занг бизананд, чахчах мекунем камбеш бо. касоне ки навори моро тамошо кеса, агар ягон мошин ё хонаи арзон наёфтем бачаҳо дар ҳамин канали мо, мақсад ки фикр накунем, ҳаракат мекунем дар навори бадна ҳамун хонаи мошине ки шумо маъқулат пешниҳод мекунем. Иншоалло ноумед нашем бачаҳо. мақсад мо ҳаррӯза ҳаминҷа бари шумо ҳастем, якрӯза нестем дӯстон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки бачаҳо хоҳиш кардан, мо навор кардем. солаш 1999 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 99 сол мега. баллоно тоза, зур, дискои фасон задагӣ, гази евро 4, бензин газ, мотор 1.6 коробкаш механика. мошинча хулас нахаду, мотор 100%, гази евро 4, кузов задагӣ нестай, корош мақсад кузов кор надорад. техасмотрам мақсад ҳастай, савдо мешава бо камтар, беҳуда занг назанен. касоне ки харидор ҳастед, рақамоша мондем 992 870 06 82 28 телефони дастӣ. занг занен, маслиҳат ки нашоти нархи мошино бо маъқул боша, агар бигирем дӯстон азиз. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Espero ҳастае ки солаш 1996, инами мошинча, инами состоянӣ тоза, хушрӯак, дар кони бодом қарор дорад. метавонед занг бизанед, рақамоша мондем, рақамҳои 21 ахирош, телефонои дастӣ. занг занед, маслиҳат кунед. газ плюс бензин, мотор 1.8 коробкаш механика. солаш 98 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, беҳуда занг назанед. краска тоза, 4 баллонош, баллони корӣ, мотор, коробка ходовой соз. хулас ҳамин қадр мошинча мешавад 13000 сум. ҳамин хеле мошинои арзон, хонаҳое ки мақсад арзони бадан, агар хоҳед тамошо карданша дар ҳамун инстаграм мо Савдо ТВ бизанед, мебарора. мақсад мо сум надорем. дар тикток, дар инстаграм бо хонаҳо, мошинои арзон дар оҷа пешниҳод мекунем. касе тамақлай ба ҳамин ном Савдо ТВ дароен тамошо кунем бачаҳо. барои реклама баъдан муроҷиат кунед. имо WhatsApp дар боло мондагием. хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, велосипед, телефон, компютер, чизе боша мо реклама мекунем, фурӯшта мегзорем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. BMW X5 ҳастае ки солаш 2002 сол. мошинои баланд, калон, мошинча тоза. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 50000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. бензин, газ, авио мотор 3, коробкаш автоматика. рақамҳои 920 барои тамос гирифтан. моторш 3, мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад мега, коробка передач автоматика. мақсад переключата мешава, механикадам гузаронда мешава, задагӣ ё пусидагӣ надора, ҳамаи ҷош кор мекуна. мақсад краскашам уқа вазъияш бад нестай, баллонашам зури бад, состояние мошин хулоса чотка. касоне ки харидор ҳастед, марамат зангам бизанед, рақамҳои 40 ахираш
телефони дастии моҳай марҳамат кинен бачаҳо занговат карда маслиҳат кинен. ҳамин навора ростӣ бачаҳо, ҳамин навори ма ирӯза мошино арзон ё ки қимат ғалтид ҳатман дар комментар нависен ки арзон боша арзон, қимат боша қимат. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra 3 ҳастае ки солиш 2002 сол дар шаҳри Бохтар қарор дорад. нархша гуфтан 33000 сомонӣ. бо савдои хубам дора. бензин, газ, сӯзишворӣ, объём мотор, DVD, коробкаш автоматика. метавонен занг бизанен Vectra 3-харо марҳамат кинен, муроҷиат кинен, успет кинен, мошинчаро бигирен. краскаш тоҷе ки дестен тоза хушрӯ, коробкаша автоматика бутан, DVD моторош. телефонои дастӣ ахириш 2211 занг бизада маслиҳат кӯ. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ. бо камтар дигар савдо ҳам дорад. газ евро 4, бензини газ 4 дар, яъне ки зур ҳуҷҷатош то моҳи то 10 моҳагӣ 2024 дорад. дӯстон азиз, мақсад ки як 7-8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. занг бизада маслиҳат кӯ. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки баҳри шумо солиш 1997 сол бардор азиз. дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархша 26000 сомонӣ мегӯянд. бо савдои хубам дорад. бензин, газ, мотор 1.6, коробкаш механика. состояние мошин созай хулас. рақамҳои 883 занг бизада маслиҳат кӯ. срочно фурӯшӣ бидай мошин Opel Astra F. харидори аниқ бошӣ, занг биза биё айпеш бибин, бо савдо ҳам мекунем. документот то моҳи ноябри 2024 сола ҳастай. соли мошин мақсад дариҷа 92 не ки ҳамаша 97 кардаган бачаҳо. ҳамин қадр секрет ки дора гуфтем то. 97 сол шаҳри душанбе 26000 сомонӣ. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Volkswagen Passat ҳастае ки ба хотири подписчикҳо буд. солиш 2001 сол шаҳри Нурак мерен. 25000 сум мегирӣ. мераи шербача бо маслиҳат мекунӣ. маъқул боша агар арзонаш мекунӣ 1-2 сумча гаронда меёрида хайр мекунӣ. газ плюс бензин, моторш ду, коробкаш механика. беҳуда занг назанен мошинча. мақсад состояниш бадам нестай, танҷи бадам нестай. хайли бои мошин камбеш корам дора. рақамҳои 935 ахириш 53 телефони дастӣ. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ. задагӣ пусидагӣ надора, қайд кардагӣ нестанд. масъалаи алиширам гуфтагӣ нестанд бачаҳо. худотон пурсен, занг бизанен, маслиҳат кунен. агар ҳамин навораи мо шумода маъқул шуда бошад дар комментария савдотӣ ба пеш рақами 5 бизанен. бачаҳои Нурак дар ҳамҷа бошен, дастура вардорен. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солиш 1993 дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. ин ҳами Opelча 27000 сомон мега, бо савдои хубам дора. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча тозаи хушрӯ то ҷое ки ма дидестам дар экрани хидмон. бачаҳо лайкотонро бизанен, дар канал подписатсия кунен ки навораи ҷолиба қабул мекунем. ҳамин подписатсия карди бача ҳама вақт ҳамун зангулаша висе ки вақте ки ман навор кардам SMS худаш меравад. рақамҳои телефон 927 занг бизан маслиҳат ки 4 чашка бутун пломба мега. мотор 1.6 соат бари кор мекуна. газ дидагӣ нестай. салон тоза, рул гидравлик бачаҳо. хай бо худотон дар рӯи экрани телефону компютеротон дидестен состоянии краска бо мошина худотон бо. балоно фасон, дискҳои зур задагӣ, номерош номерои транзит. марҳамат, занг зада маслиҳат кун. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солиш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 45500 сомон меган. бо савдои хубам дора. бензин, газ кор мекунад. мотор 1.8, коробкаш механика. рақамҳои 770 ахириш 42 занг бизада маслиҳат ки
Mercedes Benz C-Class дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Документаш 11 моҳи дига ҳастай. Газ бензин савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳастае ки солаш 2013 сол дӯстон. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе 86000 сомонӣ мега бо савдои хубам дорад. Бензини холӣ, объём мотори 1.6 коробкаш автоматика, срочна шудагӣ бо нархи 86000 сомонӣ. Мошин дубайский меган. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ходовой 100%, мотор 100%, ҳами коробкаш ҳам 100%. Балончаш зури бад. Дискои бо айуда зур загӣ, краска беҳад тоза. Просто мошинча бомба автоматика бачо. Душанбеда мошинча қарор дорад. Марамат кунетон, занг занетон, мошинчаро гиритон. нашоти ҳами Toyota дӯстон, занг базани худошта ҳами рақамҳои телефонош 944 04 40 занг за маслиҳат ки иҷа навори мо ба охир мераса, номерои ма барои реклама кардан. Мошин дорен, замин, хона, квартира. Мақсад ирӯз агар хонаҳо набоша, пага мошино. Мақсад ирӯз мошино мондем, пага худохоҳ бо дар бораи хонаҳо навор дорем. 10, 12, 13, 14 та хона, замин, квартира мешавад. тамошо кунед. Касе ки лайк намондай, по-братски фақат бачаҳоми лайкотона бичақанда, подписатсия кунен. Хай то навори баъдна.